дигаргунии симои шаҳру ноҳияҳо ва дурдастарин деҳоти мамлакат дар 35 соли созандаи истиқлолият. тантанаҳои ҷашни истиқлоли давлатии моро ба ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ овард. аз нақша то воқеият, аз бунёд то пешрафт. ҳар иншоот нишони ободӣ, ҳар роҳ пайванди рушд, ҳар дастовард самари истиқлол. сиёсати созандаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳар гӯшаи мамлакат самараи назаррас ба бор овардааст. албатта рушди маорифу тандурустӣ, кишоварзиву саноат ва дигар иқдомҳои ободонии ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ дар мустанади масири созандагӣ. рӯзҳои наздик дар телевизиони Илм ва табиат.